ассалому алайкум тамошобинони азиз, умеддорам ки шумо хуб ҳастед. мехоҳам барои шумо аз бозори Корвон анамхе ва я нишонтиём румолҳои беҳад хушрӯи арзонтарака. ино нархошон, ҳамин румолҳое ки ҳозир ман нишон метиҳам, нархошон сар мешавад аз 25 сомон то 40 сомона. на марҳамат ҳар хелаш ҳастай. дар ҳамин рақаме ки дар рӯи экран ҳаст ватсап дора, нависед, ман доставкаро мефаҳмонам. мо доставка дорем, мисол чи дар дохили Тоҷикистон ва чи дар Русия. дар дохили Тоҷикистон мисол агар ягон материал гирифтед, ҳамроҳи румол метавонед аз мо дархост кунед. бинед намхе аднатонниёи бе ҳичи ҳастай, нигиндор бе ҳичи. аз аднатонниё ҳамин румолчаҳои чоркунҷа чанд намудай, рангошон ҳархела. раи полоскадорш дигар чизай, бинед полоскадора аз инаи намудаш бо дигар хелай. агар дар кор боша иҷада бо ҳастай Луи Витон, Дольче Габбана, Гуччи, амхали фирмаҳо, Расветкош, Евростил, ино ҳамаш румоланд, румолчада хе калони бад нестанд. бисёр духтарако менависанд ки ба мо румолча нишон тиҳед. пас бинед духтаро беҳад хушрӯ. рости гап ман намедонам, ира ман аз дуюм дарвоза тарафи пажарка дохили ҳамин бозор шида будам. амхе ряди поён кати омадам, якҷор румол будай ба навору гирифтам. шояд ки ҳозир сеюм дарвоза шида боша широки рядаш. ина бинед дариҷа бошад. ана ин аднатонниёро пирсида будан, блеск доранд, нигин доранд. дидед ино комбахти шай шолшол 140 сомонӣ. иҷада бошад шарфҳои ва я нишон метиҳам хамелеон. марҳамат, шарфҳои хамелеон дар инҷа нархошон 130-140 сомон. кадомеш ки ваян чӣ мегӯянд, мрамран, як тарафаш мрамрай ва ё бошад нархошон 180 сомон. дубайскан ҳама шарфҳо метавонед дархост кунед. ҳастай рақамҳои ватсапи мо дар рӯи экран. мо доставка дорем. набинед чӣ қадар хушрӯ. иҷада дуттай дига намин мрамре мебинед, сери ва сафед беҳад хушрӯ намудаш. афсӯс дар баландӣ буд, нашид ки пурратар нишонтон тиҳам. нархҳои ино агар хато накунам нархшон 90 сомон буд. на марҳамат. иҷада тигро ду намуд ҳастай, 100 сомона ва 130 сомона. ай хамелеоное ки ман гуфтам 130-140 сомона ошай. умед дорам писандтон гашт. бо мо бошед.